عشقро бо иштибоҳ шурӯъ накун. عشقро бо ҳавас олуда накун. عشقи асил онест ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад ва ҳамеша ҳамчун як хотира дар қалбҳо хоҳад монд. тарона бахшида мешавад ба саргузашти Фахриддин ва Фотима. қисми якум. ҳамин гуна шурӯъ карду ва баъди ба деҳа рафтан маро барои идомаи таҳсил ба мактаби он ҷо супориданд. моҳи марти соли 2004 буд. вақте аввалин рӯзе ки вориди он мактабу синфхона шудам, Фотима гуфтани духтареро дидам ки эҳсосам нисбаташ тамоман дигар шуду дӯсташ доштам. он вақт ман ҳанӯз дар синфи 4 таҳсил мекардам ва аз ишқу муҳаббат ҳеҷ чизро дарк намекардам. холас то синфи 9 ман пинҳони дӯсташ медоштаму боре лаб во намекардам. метарсидам аз оне ки зима наранҷад гуфта. бо ҳамин синфи 9-ро хатм кардем ва баъди шурӯъи дарсҳои навбатӣ Фотима дигар ба дарс наомад. яъне аз синфи 9 дигар таҳсили худро идома надод. то он ҳад дӯсташ медоштам ки фироқи дориву набудаш ранҷуро аз ҳама бегонаам карда буд. аз дӯстону мактабу хонавода аз ҳама бегона шудам. бо ин аҳвол 2 соли дигарро низ сипарӣ кардам. будан ё набуданам бароям дигар фарқе надошт. ман ишқи кӯдакӣ аммо поку самимие доштам. холас як рӯз тасмим гирифтам ки барояш занг зада муҳаббатамро иброз кунам. аммо вақте ки барояш гуфтам, ӯ рад кард ва гуфт ман ишқу муҳаббатро бовар надорам. худатро беҳуда овора накун. ин бароям санҷиши сахте буд. таҳаммул кардани ин рӯзҳо хеле сахт буд. ӯ ҳеҷ гоҳ муҳаббати маро қадр накард. ҳеҷ гоҳ. бо ҳамин ишқи ман дар ҳама ҷо овоза буд. хонаводаву ҳамсинфону омӯзгоронам ҳама медонистанд. чӯ аз барои ишқи ӯ шуда ман аз дарсу аз мактаб тамоман дур шудам. ҳарчанд фурсат шуд дубора вақте ки бо ӯ рӯбарӯ шудаму хостам бозам иброз кунам, нагузошт ҳарф бизанам ва гуфт маро ба писари холаам медиҳанд. шунидани ин хабар он қадар маро шикаст ки нахостам шоҳиди тӯи арӯсияш бошам ва бинобар ин баъди хатми мактаб тасмим гирифтам ки моҳи июли соли 2011 ба Русия биравам. агарчи хонаводаам хеле зиёд мехостанд то ман таҳсили худро идома диҳам, вале нахостам. аз дард кашидан ман рафтанро барои худ афзалтар донистам. холас баъди рафтан ҳам ҳушу хаёлам сои ӯ буд ва аз пушташ одам монда будам ки ҳар қадамашро бароям мегуфтанд. як рӯз бароям хабар оварданд ки ҷавоне дорад зуд зуд ба назди хонаашон меояд. аммо вақте ки ба Фотима мегуфтам, рад мекарду боз худамро гунаҳгор мекард ки тӯҳмат мекунӣ гуфта. аммо худованд он гуна мувофиқаш овард ки он ҷавон дӯстдори маро фаҳмида худаш ба ман занг зада асли воқеаро ҳам пурсид ва ҳам бароям қисса кард. ӯ ҳамашро бароям шарҳ дод. ӯ гуфт ман фақат тариқи телефонӣ бо ӯ суҳбат кардаму халос, аммо иқрор шуд ки бо ҳам ҳарф мезананд
вақте бозам аз фотима пурсон шудам рад кард. хеле ғазабам омад. тасмим гирифтам ки дигар ҳеҷ гоҳ суроғашро нагирам ва бо он ҷавон маслиҳат кардам ки вақте ман омадам мехоҳам ҳардуятонро якҷо бубинам то исботаш кунам ки ман дурӯғгӯ нестам. ва ӯ ҳам розӣ шуд ва бо ҳамин 27 октябр ба ватан баргаштам. он вақто хеле ғазаб доштам, аммо баъди омадан натавонистам ғазабамро рӯи ӯ холӣ кунам. инро дар худ раво надидам, чун ман то ин ҳад паст нестам. бинобар ин моҳи феврал бозам дубора ба русия рафтам ва дигар бо ӯ суҳбат намекардем. پایان قسم یکم، ادامه‌اش در ترانه نوبتی.